Myrtle-Beach, штат South Carolina, фасли зимистон, моҳи январи 2021. Ягон сайёҳ турист намебинем. Инам хеле нигоҳ кунед. Лаб-лаби раҳ, қад-қади баҳр. аз тараф сакар пури меҳмонхона. Агар фасли тобистон биёе, тамоман ҷо нест. ҷои холӣ намебинед. аммо имрӯз бошад ман бо баҳр ва баҳр бо ман. вақте филмҳои амрикоиро тамошо мекардем, умуман кадом киное ки набинем, нафаре ки саҳар мехезад, дар иҷо рафт мегардад ё ки тамрин мекунад, машқ мекунад, ва мо мебинем ки дар пеши баҳр давид истодааст. бисёр дар дил мо орзу мекардем ки худо кунад ки моҳоям дар ҳамон ҷо бошем, дар лаби баҳр, новбаста мекунам амрико аст ё умуман дар пеши баҳр давем мекунем ва машқ кунем, бо ҳавои тоза, як рӯҳияи баланд кашем. ва баъд аз ки солҳо гузаштанду худо насиб кардааст ки мо ҳам ба муҳоҷират рӯ меорем, баъдан омадем дидем, яъне ҳоло бошад дар ҳамин ҷо қарор дорам. соли якчанд сол бошудам. яъне имрӯз мақсади асосии ман ҳамин аст ки ҳар нафаре ки орзу мекунад, мақсад мегузорад, яъне худованд дар як гӯшааш меандохтааст ва мегӯфтааст ки ту намедонӣ, ман медонам. солҳо мегузарад, ҳама орзуи шумо амалӣ метавонад. беҳуда намегӯям ки зиндагиро орзу ширин намад. барои ҳамин ман ба бисёриҳо гуфтаниам ки шумо ҳамеша бо орзу бошед, нияти нек дошта бошед, мақсад дошта бошед. ҳатман вақте шумо орзу мекунед, фариштаҳо омин мекунанд. худованд боз донотар аст. барои ҳамин бародарои азиз, ина мо ба қавли саҳар хезем давем, саҳар хезем чӣ кунем, ин чизо ба сар мо намебиёд дигар. танҳо аз пеш зиндагӣ, яъне баъди ин орзуҳо бо дигар орзуҳо пайдо мешаванд ва дигар нақшаҳои зиндагӣ пешра мегиранд. барои ҳамин орзу кунед ва умед бошед, дурбин бошед, оптимист бошед, пессимист ҳеҷ вақт нашавед. ман метонам, ман мекунам, ман худо хоҳад меравам. аз рӯи ҳамин нақша бояд кор кунед, чун вақт зудгузар аст. ҳар як коре ки мехоҳед ҳамон рӯз амал кунед, ҳамон рӯз анҷомаш диҳед. мо ҳамеша медиҳем ки худи манам бисёр вақт ина биё тага мекунам, ина бо таги дига мекунам. ҳамин қадр ки мебинӣ умр рафт аст. мо аллакай 37 сола шудем, он қадар ба қавли ҷавонам нестем. якчанде ки ҳоло ба синни ҷавонӣ мувофиқат мекунад, чун зиндагӣ аз пастиву баландиҳост, мисли ҳамин мавҷи баҳре ки пурталотум аст, пастиву баландиҳо дорад. яъне бояд ҳама инсон аз пастиву баландиҳои зиндагӣ хоҳ нахоҳ бояд гузарад. аммо чӣ гуна бояд гузарад? яъне
ولی خیلی آدم باید چی رو باید بزنم. بعضی چیزایی مثلا هست که از دستی آدمیزار نمیاد، تنها خداوند برسه به این چیز. من طبیعت رو دوست دارم. من بحر کلان رو دوست دارم. تماشاش رو دوست دارم. حتی وقتی بیگاه آمدم در اینجا ایستادم بسیار یک راحت بخش است. تصورات تماما دیگر، حسیات تماما دیگر. عاشق بحر میشوید، نمیخواید که خانه روید.